ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шумо назмед русаидме? Раҳмат, марҳамат. Ягон гули хушрӯтон астме? 8 март иди модаро иди занҳо як керина хурсанд кунанд. Гулҳо ҳамааш зебо. Марҳамат, садбарги сафед, садбарги сурх, полевые цветы. Мана дар ин ҷо боз садбарги асарти дорем. Аҷоиб будааст. Чанд пул? 300 сомон. Ҳаминро мегирам. Гузаред. Маромад. Саломат бошед. Раҳмат. Додарам, Баба. ба модаратон гул намегиред? Ба модар Вайсо гул мегирем. Истед. Шумо боварӣ доред ки модари шумо аз имсол то вайсол зинда ҳастанд? бисёр модарҳо аз имрӯз то фардо аз ин дунё рафта истоданд. ана ин гул ба модари худ тӯҳфа кунед. ҳар лаҳзаю ҳар соату сонияю дақиқаро бо модар буданро фаромӯш накунед. марҳамат гиред. ҳар як дақиқаи бо шумо будани модар ғанимат аст.